ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. ҳамватанони азиз, тоҷикони муҳтарам, як чанд рӯз пеш дар интернет як видеоролик нашр шид. Кадом узбак ҳақорат кард тоҷикоро ба забони русӣ. баъди ӯ тоҷико ҳама хезтан даъват карданд ки ҳар каси тоҷике, ҳар каси хеза видеоролик на бар зиддаш хезтан хай ба қаҳр ба ғазаб видео карданд ки мо тамошо кардем, қаҳрмон кард, та натсияаморо пас задӣ, шумо узбакон натсия нестед. исӯусу гапҳои бисёр. аввал ба салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ, баъд давомаш ҳақорат, исӯусу, корча, пистолет, автоматошон қади видео кардан. воима ки агар суача нишон медод, мо тарш мекардем, хеш мекардем. ма шуморо як каса нишон медиҳем ки миллати тоҷика пас мезана, ҳама чизна пас мезана, ҳама касои шуморо пас мезана, мо шуморо пас мезана. ва ягон та шумо ӯ каси дидаги шиндаги на видеоролик кардаги, просто шумо видео кардаги нестед, шуморо накиши, просто як видеош кини, шумо требоват кини ки мувофиқи қонуни ҷумҳури ҳаму Конституцияи ҷумҳури Тоҷикистон як касе ки пас зади, ҳар як шахс озода, ҳар дин ҳар чизе пайравӣ мекунад. баъд дин оини як кас агар таъқиб кардӣ ба ҷавобгарӣ кашида мешавӣ, ҷиноят аст. хуб, рафтем. هزاران تاج سامانی، هزاران سله یا دستار روحانی با آن یک شبکه لیلین نمیارزند. با جای هیکل لیلین هزاران هیکل سامانی را آورده نشانه جایش را نمیگیرند. تمام شاعران یک جای بنشینند جایش را نمیگیرند. براین از لحدها نیز جایش را نمیگیرد. خدا هم جای لیلین را نمیگیرد. خدا هم جای لیلین را نمیگیرد. خدا هم با همه پیغمبران سحر پرداز است. در این دنیا که 100,000 سال исҳак шеъриш 2 минут 44 секунда. сагаде чӣ гуфт? инҷа мусалмон будан фақат кори мусалмоне, кори тоҷикоя, тамоми тоҷики, касе ки тоҷика, на сомониё, на сосониё, тамоми қаҳрамони Тоҷикистон ба як шабка лели намеарзанд гуфт. ҳатто гуфт худо бо пайғамбар серпардоз кард, ҷодугара меган. ҷодугараш ба як шабка лели намеарзанд. и бадбахти очалаънат занша зани лели мекунӣ, занша зани мардам мекунӣ. гапади чӣ гуфтеста? қа махуша барбите охи ангар абате лели набите бугу. яъне ҳаромӣ гапа гуфтеста. ҳам миллати моро пас зад, ҳам дини оини моро пас зад, ҳама чизи моро пас зад. видеора 95% шумо тоҷико дидагин, мо тоҷико 95% дидагин. як кас як видео накард, нагуфт ки и саг худаш кия. мувофиқи қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бояд ба ҷавобгарӣ кашида шавад. аммо мутаассифона барои шеърш хонаш падаркаш карданд. мутаассифона хонаш падаркаш карданд. ина хоини миллат, ина душмани миллат, ина касофат, ина разил, ина лаъин аз дохили Тоҷикистон. кадомат як видео кардӣ? куна бигед ки кадомат як видео кардӣ, ман ракун нишон битем тамошо кунам. ягон тад ирӯз мехоҳед 4 видео мекунӣ, барзид як узбак тоҷик мехоҳед як видео мекунӣ, ҳақорат мекунӣ, фикр мекунӣ ки як шуморо мегӯям ки миллати бананг баномус, миллати тоҷдору миллати гаренӣ. не, ман хидми тоҷикӣ ман намегӯм гапа, барои ки и кори шумо ягон маъне надорад. ина ошкор ҳама чиза медонӣ, ҳама чиза медонӣ. як видеоролик кардан наметавонӣ ба сари поча кардани узбака иқа зӯрию воима. нанги номуси миллати Тоҷикистона бедор кине, нанги номуси динитона бедор кине. тамоми муқаддасоти мову шумо зери пой. тамоми муқаддасот, чӣ миллат буданмон, чӣ мисол динмон, чӣ оинмон, ҳама чизи мо зери пой. ҳамаша медонӣ. чӣ ба намехезӣ дифоъ кунӣ? барои як узбаки поча кана намехезӣ видео кардисе, нишон додисе ки мо гарем дидем, ғазаб бедор шуди, я персия итаат мекунам, колочката меканам. ина марамат. ина касе ки бананг ба номус иддаои тоҷикӣ мекунад, иддаои мусалмон мекунад, марҳамат. ина марамат, ина ки баъди видео кунӣ. ина ман шуморо даъват мекунам, бурӯи видео кунӣ.
اگر بخوای که اگر خودت توجیک بدونی، اگر خودت مسلمان بدونی، اگر خودت توجیک بدونی باید شما بخیزه کارا بکنی. نه ترسی ای بودا صبر نترسی. یک کثافت یا لعین یا سگی اوقی پدر ای از خدا بترسی که اینمی مرگ از صفحه چش نزدیکه. نیم خوب جون تا میگیره خودت میدونی و با او پیش منکر نکیر. هیچ که ایتن جواب نمیگه. اینجا سخنان گفتنی بسیاره. نه که اگر همه میگن با آدم بفهم یک نقطه بس است اگر شعور است، اگر نه چراغ چه پیش کور است. کدوم بفهم باشه انشالله که میفهمی. ویدیو رو تماشا کنی میفهمی. بازار صبر بزنه بخش میبره. گفتنی بسیاره. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. نه که نکنید دیگه ویدیوتون که شرمنده کده همه را بخدا.